салом бинандаҳои азизи ютуб канали мо. инак қиссаи навбатиро тақдиматон мекунем. қиссаи таъсирбахш аст. инак гӯш кунед. писараке ба бародараш мегӯяд: акаҷон, модарамонро ҷарроҳӣ мекарданд. духтурҳо мегӯянд ки ба модарамон дили ман ва ё дили шумо мувофиқ меомадааст. бародараш дар ҷавоб гуфт: ту девона шудаӣ магар? охир модарамон аз 70 гузаштаанд. боз ман бо дӯстонам ба Русия коркунӣ рафта истодам. чипта дорам ку? Ака, охир модарам. бас кун, ман рафтам. аз байн 2 сол гузашт. бародараш ба хона баргашт. аз дарвоза даромада дид ки модараш дар ҳавлӣ корҳои хонаро карда гаштааст. бӯйи нони гарми танӯрӣ ба димоғаш расид. модарҷон, ин магар худатон ҳастед? ҳа, ман худам ҳастам. биё писарам, хуш омадӣ. барои ту хӯроки дӯстдоштаат манту пухтам. дирӯз дӯстонат омадани туро гуфта буданд. барои омадани ту нони гарм ва хӯроки писандидаатро омода кардам. биё писарҷонам. модарҷон, ман ҳам шуморо бисёр ёд кардам. додарам наметобад. додарам куҷост? модар чашмонаш пур аз ашк шуда гуфт: додарат дар дили ман зиндагӣ дорад. гуфту мактуби додарашро ба дасташ дод. мактубро кушод. чунин навишта буд: акаҷон, шумо бисёр инсони хуб ҳастед. ғайр аз шумо ва ғайр аз модарам дигар ҳеҷ кас надорам. ҳамон рӯз агар шумо мабодо розӣ мешудед ва диламро медиҳам мегуфтед ҳам, ман ҳаргиз роҳ намедодам. зеро аллакай ман қарори худро қабул карда будам. акнун ҳеҷ гоҳ маро мурдагӣ нагӯед. модарамонро сахт ба оғӯш бигиред. ман бо модарам як ҳастам. ман дар дохили модарам ҳастам. модарамонро ба оғӯш гиред. маро низ ба оғӯш гирифтагӣ мешавед. ҳар сеи моро ҳеҷ кас ҷудо карда наметавонад. акаҷон, ман шуморо бисёр дӯст медорам ва эҳтиром мекунам, гуфта нависта будааст. бародараш модарҷон гӯён доду фарёд кард. модарашро сахт ба оғӯш гирифт. ашки чашмонашро дошта наметавонист. модарро ба оғӯшаш гирифта аз таҳти дилаш аз додараш бахшиш мепурсид: додарҷон, маро бубахш. додарҷон, додарҷони дилсӯзам, меҳрубонам, мегуфт. бале, дӯстони азиз, ин қисса бояд барои ҳамаи мо ибрат шавад. қадри модарро бидонем. ҳама чиз ёфт мешавад, вале падару модарро ҳаргиз ёфта наметавонем. худованд гузаштаҳоро раҳмату мағфират ва бозмондаҳоро умри дарози саъдиёна, тансиҳатӣ, давлати пирӣ ато фармояд. боқӣ саломат бошед.